дар видеои имрӯза ахране ки хоспис ба дохили бино роҳ мета рӯҳи шахси мурдагира. Дар пушти ситора Скарлетт Йоханссон як чизи хеле ҳам ғайриёдӣ рух мета ки дар навор рафтидагие. ҳодисаи хеле ҳам даҳшатноку ғайриёдӣ рух додагие ки шуморо сахт метарсона. Шавда тамошо накунед. Ва дигараш приятного тарсидан. Агар барнома битарсонад, лайк мон, натарсонад, подписаться ки, ҳам битарсонад, ҳам натарсонад, комментария бинавис. Чӣ хеле шидӣ? Рости гап, ман ҳамин видеоро съёмка карданӣ набудаму шумо маро маҷбур кардед. ин ранги шайтона ютуб шид. Не, ман видеоро съёмка карданӣ будам. Планам доштам барои он хотире ки ман шуморо ваъдаҳои хом наметам ку. Видео ай рубрикаи страшилка. Бале, одамое ки дуру дароз интизор будан, марҳамат видеои страшилка. А одамое ки дигар намуд темаҳоро дӯст медоранд ва дар канали ма подписатсанд, фикр накунед ки дар канали ма танҳо ин хел видео мешавад. Дар канали ма махсус плейлистҳо ҳастанд ки алоҳида тематикаҳои махсус доранд. Яъне ки ман ҳамон хеле видео мекунам ки шитоби ҳамада маъқул боша. ҳамада салом алейкум. Хуш омадем ба канали Есим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ва чун ҳар вақта пеш аз тамошо кардани видео ссилкае ки дар комментарияи видео закрепи шудагиай ба шумо, яъне ки шахсое ки вақти худшона дар тамошои бозӣ спорт мегзаронанд, шумо метавонед ки дар шуғли дӯстдоштатон пул кор кунед. Ба ссилкае дар комментария буда метавонед бигзарен дар сайт регистратсия кунед. На танҳо тамошо карданда вақт бигзаронед ва балки бо вақти худтона ба полза бигзаронед. яъне чӣ гуна? Агар ту угадат карда бутонӣ ки дастаи бозингар ё ин ки ҷанговари дӯстдоштаи ту дар бою бозии пешизодаш ғолиб мешавад, метавонید در بردیو پول کار کنید. ссылка برای رجیستراسیا کردن و پروموکد برای بونус به دست آوردن در وقت یکم депозит در якум комментарияда раҳмат мегӯем дар ҷо одамои дар байни съёмка занг задагида. ссылка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар якум комментария духтагиай. Видеое ки айни замон шумо тамошо мекунед хеле ҳам хайпават кардагиай бигем мешава ва вирус нишидагиай дар интернет. баъди тамошо кардани ин видео албатта ки шумо метавонед фаҳмида ки барои чӣ ва ҳолатҳое ки дар ӯ рух мета ҳеҷ кас фаҳмонда наметавонад. видео оғоз мешавад аз оне ки як шахс дар қабристон оба пок кардааст ва дар як ҳолат як чизи хеле ҳам ғайриёдӣ бигем рух мета. албатта ки ҳодиса ғайриёдӣ ё ин ки даҳшатнок мешава вобастагӣ аён мекунад ки ҳодиса дар куҷо рух мета. аз хотире ки ҳодиса дар қабристон рух додагиай бисёриҳо фикр мекунанд ки албатта и алоқамандӣ дорад бо шахсое ки дар инҷа хобанд, навсикда хобанд. бисёриҳо мегӯянд ки и рӯҳи шахси мурдагие ки мехоҳад алоқа кунад бо одамо. баъзеҳо мегӯянд ки и аз ҳисоби чиқрӣ ҳастае ки дар поёни плитка рух додагие ва оба кашидааст. чӣ хеле ки шумо медонед, агар ки дар поён чиқрӣ майда боша, об дар боло зиёд ба мисли гирдоб мешавад. лекин дараҷа якта адно нодорад. нош чие ки чӣ хеле ки шумо дар кадр дидестен, об дар як ҷо тов нахӯрдааст ва агар ки шикофан боша, бояд ки ҳамо гирдобе ки рух додааст дар миёни плиткаҳо боша ё ин ки дар як ҷо беста. чӣ хеле ки шумо мебинед, об ҳам тов хӯрдааст мисли гирдобворӣ ва ҳам дар гирди худаш давр задааст. ба хотири оне ки ҳодиса дар қабристон рух додагиай, маҳз ана ҳамин факташ ин видеоро даҳшатнок мекунад ва дар канали мо экспертҳо ҳастанд. албатта ки шумо ҳам метавонед фикрҳои худтона дар комментария печат кунед. акнун видеое ки ҳозир дар навбат аст ва шумо тамошош мекунед реални шуморо метарсонад. барои чӣ хотир? ба хотири оне ки ин видео дар асл ҳам айростияй ва агар чунин видеоро дар ягон ҷо дида бошен, маладес, бинависен ки дар куҷо. чӣ хеле ки дар описанияи видео навишта мешавад, автори ин видео як блогерай бо номи Сара. ӯ ҳамроҳи рафиқҳои худаш барои каналаш ҳамавақт влог сабт мекунад. яъне ки чӣ гуна ӯ безделникӣ кардааст, ян гаштааст. хеле блогерҳо чӣ кор мекунанд шумо медонед? я одамои бекор. албатта иҷашам қайд кардан дар корае ки ин видео порчаи филм нест ва ҳамчунин ҳодисаи реални пешниҳод шудагиай ва худи видео гузошта мешавад дар махсус закрити сервис барои он хотире ки дар социални сетҳои оддӣ мутаассифона ба ин даҳшатнок видеора иҷозат наметаҳанд. яъне ки модератсияра намегзарад.
сара бо ҳамроҳи рафиқҳош суҳбат кардаистиянд, сайру гашт кардаистиянд ва рафиқу камераро мегираву мехоҳад видео обращение сабт кунад, ки дар ҳамин лаҳза ба назди тирезаи мошин як шахси номаълум меояд, аниқтараш як духтар, ки дар рӯш маска дора, ба фикри мумкин коронавирус боша ва намуди зоҳири ӯ хеле ҳам ҷолиб ай. чизи ғайриоддигиш дар ин духтар албатта шумо ҳам диден ин чашмои ӯ ай ва бисёриҳо мегӯянд ки мумкин ай линза кашидагӣ боша, лекин баъдан духтар қайчира гирифта оинаҳои мошина мехароша ва хайб мезанад аз ҷои ҳодиса, лекин ӯо ай мошин фаромада ӯро сир мекунанд. ва чӣ хеле ки ман дар аввали видео гуфтам ки и дар закритий источник буд, дар обычни сайтҳои раҳӯй наметаҳанд. шумо мумкин дар рафти барнома ҳайрон шудагӣ бошед ки пас чӣ хел ман нишонаш метавонам. албатта ман нишон дода наметавонам, ба хотири оне ки видео модератсияи ютуба бигзара, дальши видео заблюрит кардагиай, мақсад хира кардагиай, но интереснигиш дар инҷа тамом намешавад ба хотири хира карданаш. вақте ки рафиқҳои блогери зана дарё мекунанд, дарё короче меқапанша, из духта ба тарафи ӯ ба қайчӣ зурӣ мекунад. бале, ҳозир шумо мегӯед ки ман медонам чӣ мегӯед, дар чашмош линзай и пранкай барои диққат ҷалбкунӣ кардагианд, но дар инҷа як танно ай. чӣ хеле ман дар аввал гуфтам реални ай. як касша захмӣ мекунад ба қайчиш, мешавад пранке ки одама захмӣ кунӣ, ҳамин пранк мешавад. ва барои чӣ ин хел видео дар закрити сообщества чӣ дар кор буд? Дар закрити барои хайб мекунӣ видео маҳкам дар ҷое ки ҳама намебинад, ютуб да нест. вале ютуб дамо фрагменти ки ҳамаш наметавонад. это интересно. шумо дар комментария бинависед ки духтар чӣ хели духтара, ягон асабуш вайрон ай ё ин ки намедонам диёнай ё ки ҷина зада, то есть ҷин задаша. вақте ки ӯро дастгир мекунанд, ман аз ҳамин ҷое ки ман гуфтам дар рӯи маскай, иҷаш муҳим ай. то охири видеоро тамошо кунед мефаҳмед барои чӣ. вақте ки духтара дастгир мекунанд, маскаиро айрӯш мекашанд, мегиранд ва дар рӯи ӯ маска бефоида набуд. вақте ки маскаро ай рӯи ӯ мегиранд, ними рӯи он нест. албатта ман медонам ки шумо да қизиқ айра тамошо кардан дидан, аз ҳамин хотир оригиналаш дар телеграм канали май. дар уҷа модератсия нестай, открита метавонем будураин тамошо кунем. ссылкаи телеграм, яъне ки неми худаш телеграм май, ссылкаш дар описанияи любой видеои ман ссылкаи телеграм ма ҳастай ва ҳамчунин дар комментарие ки ссылкаи бои закрепит кардагиай дар уҷа ҳам. вақте ки ӯои духтара мебинанд, ӯра тела метан аз тарсу даҳшати бисёра ва худи духтар боша аз ҷои ҳодиса ғайб мезана. ана ки дар комментария шумо бинависед ки и чие вабше. бале, шумо метавонед фикрҳои худтонро бинависед, лекин ман дар як савол да ҷавоб диҳем ки чӣ гуна одами нормалӣ метавонад ки дар набудани як қисми баданаш ба ҷои як маскара бикашаву сайру гашт кунад. албатта ки нормалӣ нест, ягон дард дора ва чӣ дард дора, дардша шумо дар комментария бинависед. шумоем ки докторои канал. баъди тамошо кардани ин саҳнаи ғайриоддӣ, барое ки ӯра шумо бифаҳмед, бояд ба махсус деталҳои хурд аҳамият бидем, яъне ки обши плана нигоҳ накунед. месанҷем оё шумо мефаҳмед ё не. вақте ки ситораи голливудӣ дар папаратсия ё ин ки интервю додестай, як кори хеле ҳам даҳшатнок бигем, даҳшатнок ҳам не барои касе даҳшатнок, лекин барои бисёриҳо ҷолибу ғайриоддӣ рух медиҳад. шумо дар ин кадр мебинед ки Скарлетт Йоханссон рӯзноманигорда интервю додестай. бале, ягон чиз ғайриоддӣ нест. шумо ҳозир тамошо кардем видеоро, бале, тамошо кардем, ягон чизи ғайриоддӣ нафаҳмиден, хостен ай видео бурӯен. ман медонам барои чӣ, барое ки шумо буфереро тамошо кардестед. буфереро тамошо накунед, не чашмошам тамошо накунед. шумо Скарлетт Йоханссона вообще тамошо накунед. шумо зане ки ба ақли биё мегзара, ӯро тамошо кунед. як бори дигар, ягон чизи ғайриоддӣ фаҳмидед? тамошо кунед ба диққат. вақте ки Скарлетт Йоханссон гап задестай, як зан ба пушти ӯ мегзара. аниқтараш бояд мегзашт, лекин вақте ки дар кадр хуб дида мешавад ки кадр бародаро бе монтаж, прямой, бе нарезка, ай гапзани Скарлетт маълум ай. зан то пушти Скарлетта меояд, баъдан як марди дига ба уҷа меояд дар рости ӯ ва
зани дар пушти Скарлетт будагӣ гум мешавад. чӣ хеле ки шумо дар кадр дидестен, зан мехоҳад ба пушти Скарлетт бугзара ва аз ин тарафаш буроя бирава, лекин аз дими ӯ як мард меояд, мард мебуроя мегзара мераву, лекин ин зан гум мешавад. Зан куҷо гум шид? биёвен зана. бисёри одамо сага ҳамчун ҳайвони хонагӣ, ҳайвони хуб, ҳайвони бамеҳру бовафо меноманд. ва бисёри одамое ки дар хонаҳои заминӣ зиндагӣ мекунанд, дар вақти шаб агар ки битарсанд ба ягон ҷо рафтан, қатъишон саг амра мебаранд. баъди тамошо кардани ин видео, на танҳо дар вақти тоқат ягон ҷо рафтан саг амра мебарен, не, дигар аз саг метарсен. вақти да ягон ҷо тоқа мерен, агар ки нахоҳен аз саги дӯстдоштатон битарсен, нахоҳен ки аз амратон бумонен, ин видеора хубтараш тамошо накунен. ба хотири оне ки фикр ақидаи шумо нисбати саг тағйир меёбад. дар видео чӣ хеле ки шумо дидестен, саг бо ҳамроҳи гурбоҳо истодагиае. бале, ҳозир шумо чӣ мегӯед? Ҳей братан, фаҳмидам, гурбоҳо ҳамаш сохтаанд. бале, гурбоҳо сохтаанд. гурбоҳо барои зебогӣ идона мондагиае, барои хеловин. лекин дар инҷа саг сохта нест. саг намеҷунба ва аз шикамаш нигоҳ кунӣ, ҳатто нафас ҳам намекаша, насаф ҳам намекаша. ва аз ҳамада ҷолибиш дар инҷа онае ки димби саг и ҳама вақт кашолай, то ест ки хеле кашолай. ва саг дар як положени рост димша биқапа хов накуна, ин хеле ҳам ғайриоддие, хеле ҳам душворе барои саг. бале, мо медонем ки агар дар видео ягон одам боша, метавонем бигем ки ӯ видеоро сохта кардаги ё ки актёрӣ кардааст. саги падарсаг чӣ хел актёрӣ мекунад? ва ин видеора ман медонам шумо метавонем бигем ки всё равно саг ранги саг ба назар мераса, лекин ӯ всё равно сохта ё ин ки ҳайкалай. Не, шумо рози даҳшатзада мекунад оне ки саг дар охир меҷунба, ҳамун дими кашолша кашол мекунад. Hey, it's okay, dude. Hey, come on. ман медонам ки бисёри тамошобинои канали ма барномаҳои сафар дар замона дӯст медоранд ва ман ин хел барномаҳо дорам. видеои навбатие ки тамошо мекунем маҳз тасдиқ мекунад ҳамонеро ки сафар дар замон реал нее ё ин ки реале нест. шумо метавонед дар комментария бинависед. но то что ки видео ҷолибае, беҳад ҷолибае. як мард бо номи Весли вақте ки новости тамошо кардаиста буд, як чизи хеле ҳам ҷолиба мебинам. бале, шумо ҳам ҳеҷ чиз нафаҳмидед. ай сар тамошо кунед. диден? шумо хуб диден ки мард аз ҳеҷ ҷо пайдо мешавад. акун гап мезанем дар бораи сохта ё ин ки ягон чизи дигар. ин новостияй дар телеканал баранда гап задаистае. чӣ дар корае ки новостиро монтаж карда чунин нишон будӣ? кида дар корае? ба кадом мақсад? оё сафар дар замон вуҷуд дорад? дар комментария бинависед. ана ка аз ҷиҳати монтаж гап мезанем ки мешава бигем ки видеора бридагиян ё ки чӣ хеле мешава ки одама дувайник ё ки ягон чи дигар. лекин дар ин видео абрезка неста, яъне ки брида шидагӣ неста. ира нишон мета оне ки мард дар пушти мӯҳои зан ҳамхе медорад ба ҷо мешава мерава. яъне ки кадр налажид кардагӣ нест. марде ки пайдо мешава аз пушти заное, на ин ки аз пеши ӯ ё ки дар мобайни ӯ ва зана мегзара. муошиқати байн қатъиян хеле хушруак. шумо фикротона бинависед. клавиатура дар дасти шумое. баъзе одамо мегӯянд ки ҳамин барномаи телевизионӣ ки рафтестай дар хромакей ба навор гирифта шудага, яъне ки кадре ки ӯ истодагиян дар студияе ва ӯ хучон сохта кардагиян. лекин не, ин дар студия нестай. барои чӣ? барое ки мӯҳҳои занора нигоҳ кунед, ҷунбидестай. ин мӯҳ ҷунбиданаш шаҳодат аз он метаҳад ки ӯ дар берунанд.
аммо мешавад ки дар студияам ҳилакни вентилятор монему буҷумба, но кира идея дастарш ки бе дар студия храмакай мемонем, дар пишмо манзара мемонем, бу вентилятор ки моемуро пуф куна. Дилани 19 сола аз фермаи худшон гум мешавад. Отряди ҷустуҷӯ полни территорияро мекованд. ин ҳодисаи реалния бародаро ва ӯро наметавонанд дарёфт карда. лекин причём дар видеои даҳшатнок ин история рубрикаи криминалӣ нестай ку. ин алоқамандӣ дора ба ин. Далши як блогери местни ки контенташ вобастагӣ дора бо сабт кардани ғорҳо, пустинаҳо, ҳамахел ҷойи заброшени, ҷойи интересни, ба хулосае меояд ки тамоми территорияҳои ҳамон минтақаеро ки примерно Дилан гум шудагӣ ҷустуҷӯ кунад бо камера. Тамоми роҳи худша ва кофтуковша сабт мекунад дар видео ва дар кадре ки мо шумо тамошо кардаистем, як ғореро мебинад ки раҳш маҳкам шудагӣ. Аниқтараш ин ғори табиатӣ не, балки шахтаи партофта шудагӣ. ӯ мехоҳад ки дохили ӯ шавад чӣ қадаре ки имконият ҳастай, то ки фаҳма ки чӣ гапай дар дуронӣ ва барои ҷустуҷӯи ӯ ягон кӯмак карда метавонад ё ин ки не. Дар давомаш боша, маҳз ана ҳамин чиз рух медиҳад. Аз ин ғор шамоли хунук меояд. Мумкин ки ӯ хеле ҳам чиқир боша. Дар инҷа ягон кас ҳаст? Anyone in here? шумо шунавиден ягон чиз? албатта ира шунавидан қинай, лекин вақте ки блогер дохили шахта шиданӣ мешавад, мепурсад пеш аз ин ки дар инҷа ягон кас ҳаст ва як овоз шунавида мешавад. Повторно гӯш мекунем. Anyone in here? яъне ки шунавида мешавад калимаи даро ба переводи хумон. ба хотире ки шахтаи партофта шудара даромадаш хеле ҳам қин буд, чӣ хеле ки шумо дар кадр дидистен, блогер далши дохили ӯ намешавад ва то вақти видео ба навор гирифтан писари гумшудара то ҳол ёфтагӣ нестанд. Охранники ки хоспис ба дохили бино роҳ мета бемориро ки дар уҷа мурдагие. Шунидан кай бувад монанди дидан меган? Бале, гуфтанаш ӯ қадар даҳшатнок нест. Ай диданашда. Тайёрен? рафтем. ин видеои ғайриоддию даҳшатнок ба навор гирифта шудагиа тавассути видеокамераи назоратӣ дар як хосписи Аргентина ки беморхона барои шахсоне ки дар дами марганд пешбинӣ шудагиа. ҷолибии ҳодиса дар чия ки мо шумо надидистем ягон каса, лекин ҳозир фикр мекунем ки пас чӣ ба охранник наметарса? Охранник дидестай? Охранник мега ма дидам. дар кадр дида мешавад ки дарои автоматикӣ кушода мешаванд. Охранник боша лентарам мекушояд то ки шахси воридшудагӣ наздик шавад. ӯро аз рӯи рӯйхат нигоҳ карда ба дохили бино роҳ метаҳад ва мефаҳмонаш ки куҷо рава чӣ кор кунад. барои бозам тасдиқ кардани оне ки ин ҳодиса даҳшатнокай, ира тасдиқ мекунам местни телеканал дар телевизор ира нишон додагӣ. ҳанӯз бисёриҳо мегӯянд даҳшатнок мешид, дар телевизор нишон медиҳанд. ин кадри телевизионай дар новостӣ. ҳодиса рух метаҳад дар шаҳри Буэнос-Айрес соати 3 шаб. чӣ хеле ки охранник худаш нақл кардаистай, вақте ки дарои автоматикӣ кушода мешаванд, ӯ як зани қадбаланда мебинад. вақте ки зан ба назди лента меояд, охранник лентара кушода аз ӯ номаша мепарсад, то ки дар рӯйхати беморо нигоҳ кунад ва даниёи ӯро ба қайд мегирад дар махсус папкаи қайдгирӣ. зан хеле ҳам лоғар ва касалӣ ба назар мерасид. аз ҳамин хотир охранник ба ӯ пешниҳод мекунад то ки ӯ дар аробачаи маъюбӣ бишинад, лекин ӯ рад мекунад. аз сабаби омаданша ба инҷа чӣ хеле ки худаш мефаҳмонад дар охранник, ӯ дар кор будае ки чизҳои шахсии як беморро бигирад аз ҳуҷраи 915. аз шахсе ки дар ин ҳуҷра хоб буд, ӯ бояд чизҳои лозимаша мегирифт, ба қариби мурдагӣ буд. ҳуҷрае ки ин зан мехост ба уҷа равона шавад, дар наҳум ошиёна қарор дошт. аз ҳамин хотир барои охранник ягон чизи ғайриоддӣ набуд ки ӯ дер бармегарда. лекин вақте ки бисёри баъд зан барнамегарда, охранник хавотир мешавад ва ба коргарое ки дар наҳум ошиёна кор мекарданд занг мезанад ва айвон мепурсад дар бораи ин зан ки чӣ ҳодиса рух додагиа бо ва ӯ барнамегарда.
лекин суханое ки коргарои боло ба охранник меган ӯро ба ҳайрат меорад. яъне ки ӯ меган ки ягон хел зан дар иҷа набуд ва надидиянд ва ба ҳуҷрае ки ин зан ном гирифтагӣ буд дар уҷа ягон кас ҳам нест ва ҳеҷ кас ҳам дар уҷа кор намекунад. баъди чӣ барои тафтиш кардан то ки бинанд ин зан кие, яъне ки охранникам хичам мехоҳад ки нишон бута, ҳама каса сабтҳои видеоеро тамошо мекунанд ва мебинанд ки охранник худаш хати воздух гап зада истад, яъне ки ҳеҷ кас нест. но охранник мегам ман дидам буд. баъдан бозам барои тасдиқ кардани гапи охранник ӯ мехоҳанд ки номи ҳамун занеро ки охранник ҳоз дар дафтараш навиштагие ӯ нома тафтиш кунанд, то ки ҳамин хел одам вуҷуд дорад вообще кие. вақте ки нома тафтиш мекунанд ҳамаш боз даҳшатнок мешавад, яъне ки ҳамин хел зан действительно дар ҳамин беморхона будае ва як чанд рӯз пеш вафот кардагие. ба наздикӣ дар интернет хеле ҳам популярӣ мешавад як видеое ки дар рӯ дида мешавад сагере ки мӯзи дидем саге ки шах шудагия дар ҷош ай пааташ паридистай. дар бораи ин видео ягон маълумоти пурра нест, танҳо ҳамин қадар ки ин видео дар Европа ба навор гирифта шудагия тавассути камераи назоратии кӯча. сифати видео хеле ҳам баде, барои он хотире ки камераи назоратии кӯчаи шаъбаи бо ира чанд қадар пеш овардагиянд. лекин саг хуб дида мешавад ва парвози ҳам хуб дида мешавад. албатта баъди тамошо кардани ин видео барои шахсе ки видеоро паҳн кардагия дар интернет чандта сообщение қабул мекунад. масалан сообщениёи хеле медонехтон, барои чӣ хотире ки меган видео сохтае ва баъзиҳо меган ки ин саг рӯҳае, яъне ки саги мурдагие. лекин агар ки мо аз ҷиҳати монтаж бигирем, яъне ки агар ҳамин хеле видеоро монтаж кунем чӣ кор карда мешавад, ин чӣ гуна мешавад. мисол чӣ хеле ки шумо дидистен дар болои экран чизи ҳар су паридеста, ё пашаву магаса ҳам хел чизоан. агар ки ягон қанғизи калонтар бупарад дар ҳамин момент ва ҳамун сафбадат кунад ки дар рости саг бипарад, чӣ кор карда мешавад? ҳамун моменте ки қанғиз парвоз мекунад, баъд бо камтар пас саг мерава ку. вақте ки саг рафтагия стоп кадр мекунӣ, ҷои қанғиз паридагира кадроро иша да булоиш наложид мекунӣ, яъне ки аввал саг буд, вақте қанғиз парвоз мекунад кадреро мемонӣ ки саг уже рафтагия нестай. ин хел карда мешавад, яъне ки ман боз мегӯм дар ҳама видео мегӯм ки ба тариқи монтаж любое кора карда мешавад. абсолютно любое кора. шумо кинои фантастика тамошо кардагиен медонен, но ноша шумо дар комментария бинависед. кори ғайриоддӣ сага мо дидем ки паддум шуда жана меҷимбона. ана кози мебинем кори ҳайвонӣ гӯспандора. паатора ин гӯспанда дар яке аз фермаҳо гӯспандо ба мисли зомби дар як ҷо чарх мезананд. куҷош ғайриоддӣ як гӯспанду бесози одамо ҳам гӯспандвори дар ҷошон чарх мезананд, намедонанд чӣ кунанд. дар давоми 12 рӯз чарх мезананд беист. круг видео ба навор гирифта шудагия тавассути камераи назоратӣ ва ҳамчунин хиди фермеро. дар видео дида мешавад ки гӯспандо ба круги ҳам хел чотка гир мегарданд, гӯё ки ягон хат кашидагӣ бошӣ. баъзе гӯспандо дар як тараф истода ёро тамошо мекунад, дибило мега, намедонам ягон чӣ меган, хай мумкин умнишида бошанд вош. баъзе гӯспандош меистанд, намеҷунбанд, бисёриёш чарх мезананд. ин кор 12 рӯз давом мекунад. аз ҳамада ҷолибиш чие ки гӯспандо ҳамаш як хел рафтор намекунанд. чӣ хеле ки мебинем дар мобайн як хелиш меистад. гӯспандоро вақте ки тафтиш мекунанд ӯ ягон хел касал надоранд, яъне ки созан солиманд. баъзиҳо мегӯянд ки ба хотири махсус бактериални беморие ки дар асаби ӯ кора кардагие. бисёр одамон хеле одам да мегузаштаям, бисёр одамон хеле курукагир мегарданд дар ҷо соли дароз. фикротно дар комментария бинависед ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. ин видео дар TikTok паҳн карда шудагие. ин видео дар TikTok паҳн карда шудагие аз тарафи як истифодабар бо номи Саша. Савик не Саша. бале, видео дар Лондон ба навор гирифта шудагие ва ҷанозаи королевае. вақте ки меҳмонои дохиливу хориҷӣ бо ҳамроҳи хешу таворои малика мотам доранд, як чанд охранник смирна истодагиянд дар ҷошон. лекин чизи ғайриоддиш дар иҷа онае ки пашми сарпӯш яке аз охранникҳо меҷимба, ҳамин хеле меҷимба ки гӯё касе ӯро ба дасташ қабида бераҳа кардаистае. бале, мегзарем ба разбори. агар ки мо бигӯем ки дар иҷа шамолае, сабаби ҳамаи кор шамол шудистае, лекин чӣ ба як пораи ӯ танҳо мехезад? агар ки шамол боша
дигарош намеҷанба ё ин ки ай амраш намешава ҳичӣ. Иниш якум. Бале бисёриҳо мегӯянд ки шамол ҳаст ба хотири оне ки шамъо ҳамуна ҷунбидестиян. Шамъоро агар мо нигоҳ кунем меҷунбанд. Лекин ман бо мегӯям ки чӣ ба охранникое ки дар рости шамъон айво ягон чи нашидистай ё ин ки дигар тарафи шапкаи ҳамин ягон чи нашидистай ё ин ки ай амраи сафедаш чӣ ба як торш шидистай фақат. фикротно дар комментария бинависен. Агар ки то ҳамин ҷои видеоро тамошо карден ва бихоҳем ки боз ҳамин хел видео шава, дар комментария ин ҳамин хел калима бинависен чӣ хеле ки дар болои экран дидестен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.